дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дастури ҳукумат барои арзонии нархи ангишт дар хатлон 1 килои ангишт 57 дирҳам шуд. маълум шуд ки тоҷикистониён дар соли нав чанд рӯз истироҳат мекунанд. 21 нафар волидони иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳидонуӣ китоб аст соҳиби нишони маърифатпарвар шуданд. дар суғд 60 нафар занону духтарон соҳиби грант гардиданд. китобхонаи марказии шаҳри панҷакент соҳиби шоҳҷоизаи озмуни китобхонаи намунавии вилояти суғд дар соли 2021 гардид. ифтитоҳи парванда алайҳи падари комроншоҳи усопириён. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дастур додааст ки дар фасли сармо барои таъмини аҳолӣ бо ангишт ярмаркаи фурӯши ин навъи маҳсулот роҳандозӣ гардад. мақомоти хатлон мегӯянд дар доираи ин дастур барои дастгирии қишри осебпазир ярмаркаи фурӯши ангишт дар шаҳру навоҳии вилоят роҳандозӣ гардид. ба иттилои дафтари матбуотии ҳукумати вилояти хатлон аз ҷумла беш аз 1300 тонна ангишт ба шаҳрҳои бухтару кӯлоб ва ноҳияи дангъара интиқол дода шуд. нархи ангишт дар ярмаркаҳои фурӯш аз 50 то 70 дирҳам барои 1 кило муқаррар шудааст ки аз нархи бозор зиёда аз 1 баробар арзон мебошад, афзудааст манбаъ. шаҳрвандони тоҷикистон дар соли нав 3 рӯз истироҳат мекунанд. дар ин бора як манбаъ аз федератсияи иттифоқи касабаи кишвар ба Спутник Тоҷикистон иттилоъ додааст. ӯ гуфт тоҷикистониён дар соли нав бо назардошти рӯзҳои истироҳатӣ 3 рӯз истироҳат мекунанд. тибқи тақвим соли нав имсол рӯзи шанбе фаро мерасад ки мувофиқи қонуни тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид агар ид дар рӯзҳои истироҳатӣ ояд як рӯзи дигари корӣ истироҳат эълон мешавад, афзудааст манбаъ. ҳамин тариқ тоҷикистониён соли навро рӯзи шанбе ҷашн мегиранд ва рӯзҳои 2 ва 3 январ низ истироҳат мекунанд, афзудааст манбаъ. ҳамакнун бо назардошти рӯзҳои истироҳатӣ тоҷикистониён дар остонаи соли нави милодӣ 3 рӯз истироҳат мекунанд. рӯзи корӣ дар корхонаҳои давлатӣ ва ташкилотҳои дохилии кишвар аз 4 январ оғоз мешавад. 21 нафар волидони иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳидонуӣ китоб аст соҳиби нишони маърифатпарвар, 40 нафар иштирокчии фаъол соҳиби 5000 ва 10 нафар соҳиби 2000 сомоние гардиданд, иттилоъ доданд аз маркази матбуоти вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ба Амид Ховар. маросими тақдими мукофотҳои мазкур дар китобхонаи миллии тоҷикистон аз ҷониби муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон Матлубахон Сатториён сурат гирифт. дар вилояти суғд ба 60 нафар занону духтарон барои рушди ҳунармандӣ ва татбиқи лоиҳаҳое ки дар озмун барои дарёфти грантҳо ғолиб омаданд 420 000 сомоние грант тақдим гардид. иттилоъ медиҳад Амид Ховар аз хадамоти матбуотии раиси вилояти суғд. дар маросими супоридани грантҳо раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода изҳор дошт ки давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа тадбирҳои муҳим меандешанд бо мақсади ба шуғли манфиатнок ҷалб намудани занон ва мусоидат дар рушди ҳунармандӣ бо дастгирии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамасола грантҳои президентӣ ҷудо гардида истоданд. дар вилояти суғд низ бо ҳамин мақсад грантҳои раиси вилоят таъсис дода шуданд ки ҳадаф аз он дастгирии занону ҳунармандону эҷодкор мебошад. занону бонувон бо истифода аз маблағҳои грантӣ лоиҳаҳои худро пурра татбиқ намуда ба таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва рушди ҳунармандӣ мусоидат менамоянд. ҳамчунин дар ҳамин рӯз ғолибони фестивали озмуни вилоятӣ атласу адреси суғд 2021 муайян гардида ба гирандаи шоҳҷоиза Шаҳноза Ахмедова аз ноҳияи Бобиҷон Ғафуров дар ҳаҷми 5000 сомоние мукофотпулӣ супорида шуд. озмуни вилоятии китобхонаи намунавии вилояти суғд дар соли 2021 ба хотири дуруст ба роҳ мондани фаъолияти 362 китобхонаи низоми фарҳанги вилоят, омӯзиши ҳолати нигаҳдории маҳзан, истифодаи босамари китобҳо, баландбардоштани дараҷаи тахассусмандии китобдорон, беҳдошти маҳорати касбии китобдорону китобшиносон, муайян кардани сатҳи хизматрасонии китобиву иттилоотӣ, ташкилу баргузории чорабиниҳои оммавии замонавӣ, амалӣ гардониндани роҳу усули ҷалб
ҷалби бештари аҳолӣ ба мутолиаи китоб бахшида ба ҷашнҳои пуршгоҳи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, эълон шудани солҳои 2019-2021 тибқи қарори раиси вилоят баргузор шуда, бо пешниҳоди комиссия ғолибони озмун муайян гардиданд. тибқи баҳогузориҳо шоҳҷоизаи озмуни китобхонаи намунавии вилояти Суғд дар соли 2021 ва 12 000 сомонӣ насиби китобхонаи марказии шаҳри Панҷакент шуд. Китобхона филиали рақами 4 деҳаи ғусни ноҳияи Кӯҳистони Масчо соҳиби ҷойи сеюм ва мукофотпулӣ дар ҳаҷми 6000 сомонӣ. Китобхонаи марказии шаҳри Истаравшан соҳиби ҷойи дуюм ва мукофотпулӣ дар ҳаҷми 8000 сомонӣ ва китобхонаи марказии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров соҳиби ҷойи якум ва мукофотпулӣ дар ҳаҷми 10 000 сомонӣ гардиданд. дар ин бора хадамоти матбуотии раиси вилояти Суғд хабар медиҳад. Усто Устопириён, падари паҳлавони шинохтаи тоҷик Комроншоҳи Устопириён ба беэҳтиётӣ муттаҳам мешавад. Дар як садамаи нақлиётӣ ки шоми 10 декабр дар шоҳроҳи Душанбе Чаноқ дар ҳудуди ҷамоати ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар шимоли Тоҷикистон рух додааст, як марди 50-сола ҷон бохтааст, иттилоъ додааст ба Спутник Тоҷикистон сухангӯи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд. тибқи иттилои манбаъ, ронандаи мошини Kia Sportage Усто Устопиров пиёдагард марди 50-соларо ки аз тарафи рост ба чап мегузашт пахш кард. дар натиҷа пиёдагард аз захмҳои бардошташ вафот мекунад, таъкид доштааст манбаъ. Усто Устопириён, падари паҳлавони шинохтаи Тоҷикистон Комроншоҳи Устопириён дар робита ба ин ҳодиса ба беэҳтиётӣ гумонбар мешавад. тафтишоти ин ҳодиса аз сӯи муфаттишони раёсати вазорати корҳои дохилӣ идома дорад. Усто Устопириён бо моддаи 212, яъне вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ ва истифодаи воситаҳои нақлиёт муттаҳам мешавад. Усто Устопиров, падари Комроншоҳ Устопириён, устоди шинохтаи варзиши гӯштӣ дар Тоҷикистон аст. ӯ дар ноҳияи Ҷабборасулов ва шаҳри Хуҷанд мактабҳои варзишӣ дорад ва ба даҳҳо ҷавон намудҳои варзиши гӯштиро меомӯзонад. шунавандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. хайр, тани сеҳату хонобод бошед. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.